чуне ки ҳамагон медонанд аз моҳи декабри соли гузашта сар карда дар тамоми давлатҳои дунё нисбати коронавирус ҳодисаҳои бемории коронавирус гирифтан ба қайд гирифта шудааст. ман аминро қайд карданӣ ҳастам ки бемории коронавирус ин яке аз намудҳои бемориҳои зуком, яъне бемориҳои шадиди роҳи нафас мебошад ва нишонаҳои ин беморӣ аз дигар бемориҳои зуком фарқе надорад. яъне баландшавии ҳарорати бадан, сулфа ва бемадорӣ дар ин бемориҳо аломатҳои ҳамин беморӣ мебошанд ки ба дигар бемориҳои зуком ҳам инҳо хос мебошанд. чуноне ки медонед аз 11 марти соли 2020 ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ бемории коронавирусро ҳамчун пандемия дар тамоми ҷаҳон эълон намуд. ин маънои оно дорад ки дар ҷаҳон то имрӯз зиёда аз 147 давлат ба қайд гирифтааст ва хушбахтона ман қайд карданӣ ҳастам ки ин беморӣ то имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта нашудааст ва зиёда аз 181 000 бемориҳон то имрӯз ба қайд гирифта шуданд ва зиёда аз 7 000 беморон фавт диданд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати тандурустӣ ҳамаи корҳоро карда истодааст ки ба нақша гирифтааст ки ба ворид шудани ин беморӣ яъне коронавирус дар ҷумҳурии Тоҷикистон роҳ надиҳанд. барои пешгирӣ кардани ин беморӣ як усулҳои осон яъне риояи гигиенаи шахсии ҳар як шаҳрванд хеле зарур мебошад ва ман ба ҳама муроҷиат карда мегӯям ки ҳамин гигиенаи шахсиро риоя кунем, мо метавонем ки аз ин беморӣ худ ва фарзандони худро эмин дорем. дар кадом ҳолат мо бояд ки дастонро шӯем. яке аз роҳҳои асосии пешгирӣ ин шустани дастон аст. баъди ҳоҷатхона рафтан, пеш аз хӯрок пухтан, мо бояд ҳатман дастонро бо собун шӯем ва дар вақте ки мо махсусан ҳамчун табиб ман тавсия медиҳам ки вақте ки ба кӯдак нигоҳубин мекунем ва пеш аз он ки мо кӯдакро сина тием, мо ҳатман бояд дастонро бо собун шӯем ва қоидаҳои ҳамин дастшӯӣ бо дастгирии хазинаи кӯдакони созмони милали муттаҳид мо нашр кардем ва дар тамоми ҷоҳои ҷамъиятӣ ва дар беморхонаҳо ва дигар корхонаҳо мо тақсим карда истодем ки то он ки дастро дуруст шӯянд, яъне шустани тоза будани дастон яке аз шартҳои асосии пешгирии ин беморӣ мебошад ва махсусан роҳи дигари пешгирӣ кардани ин беморӣ дар он аст ки дар вақти сулфа кардан ё бемор будан ман шахсан тавсия метиҳам ки бояд ки ин беморон дар ҷойҳои ҷамъиятӣ нагарданд ва агар ба шарте ки ягон зарурияти баромадан бошад бояд ки бо ниқоб гарданд. ман дар назар дорам шахсоне ки ба бемориҳои зуком гирифта шуданд ё ки сулфа мекунанд ё ки ҳарорати баданашон баланд аст. барои ҳамин қоидаҳои пӯшидани ниқоб ҳатман шарт аст ки мо бояд риоя кунем. яъне ниқобе ки аз матои дока сохта шудааст, яъне дӯзонда шудааст, мо метавонем ки ҳаст ниқобҳои яккарата истифодабаранда ки мо аз 2 соат зиёд ва истифода бурда наметавонем ва матоӣ ҳам бошад, агар бисёр карата ҳам бошад, мо бояд ки дар муддати 2 соат ва иваз кунем. чунки худи ҳамин ниқоб метавонад ки вақте ки нам мегираду вай тар мешавад, вай метавонад ки манбаи сироят худи ҳамин ниқоб шавад. барои ҳамин ман бори дигар такрор мекунам ки тарзи пӯшидани ниқобро бояд мо риоя кунем. он шахсоне ки ниқоб мепӯшанд дар кӯча мегарданд, ин ягон вай надорад, яъне наметавонад ки аз ин беморӣ нигоҳ дорад. мисол аз саҳар мепӯшад то бегоҳ, яъне боз такрор мекунам ки ниқобро дар муддати 2 соат бояд иваз кард. яъне агар як карата бошад безарар кардан дар кор ва агар бисёр карата бошад ва ё бо собун ё айна шустан дар кор баъд истифода бурдан мумкин аст.
ва роҳҳои дигари пешгирӣ кардани ин беморӣ, яъне махсусан ҳамчун табиби кӯдакона ман тавсия медиҳам ки ҳамин дар вақти аз беморхона баъди таваллуд интиқол додани кӯдакон ҳамин буса кардан ёки оғӯш гирифтани ҳамин навзодон ва модаре ки баъди таваллуд аст ҳамин бояд қатъиян манъ карда шавад, чунки яке аз роҳҳои гузариши ҳамин беморӣ бо роҳи ҳамин алоқаи якдигар, яъне дар вақти бусидан, дар вақти салом кардан аст. Ва мо тавсия медиҳем ки модарони мо ва падарони мо бояд ки аз ин худдорӣ кунанд. ва роҳҳои дигаре ки пешгирӣ кардани ин беморӣ ҳаст, дар хона ташкил кардани баъзе маъракаҳое ки махсусан баъди ҷавоб додани ҳамин кӯдаки навзод аз беморхона ҳаст, бисёр ҳамин анъана боқӣ мондааст ва одамони шахсони бисёр хешу табори бисёр мегӯянд ва ҳатман бояд ки кӯдакро буса кунанд. Барои ҳамин боз такрорам шавад, такрор мекунам ки буса кардани навзод манъ карда мешавад, яъне манъ аст, чунки яке аз роҳҳои интиқоли ҳамин вируси коронавирус ин ҳамин мебошад. Барои ҳамин мо бояд ки ба ин шартан риоя кунем. ва дар байни мактаббачаҳо мо як вазорати тандурустӣ ва ҳизби иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар танҳоӣ наметавонад ки ҳамаи роҳҳои пешгирии ин бемориро ба роҳ монад. Барои ҳамин ман муроҷиат мекардам ки ба мо муаллимон, яъне мураббиёне ки дар боғчаҳо кор мекунанд, яъне мо бо фармони сардухтури давлатии санитарии ҷумҳурӣ қарор қабул кардем ки тамоми мактаббачаҳо пеш аз сар кардани дарс бояд ки ҳарорати баданашон чен карда шавад ва дар ин кор худи ҳамун муаллима ё роҳбари синф аст ба мо метавонад ки ёрдам кунад. ҳамин корро бояд ки гузаронад. Дар боғчаҳо бачаҳое ки дар боғча тарбия мегиранд, ҳарорати бадани инҳо бояд ҳатман санҷида шавад, чунки дар сурати пайдо шудани бемориҳое ки ҳароратбаландӣ доранд ва ё ки сулфа мекунанд, яке оби бинияшон меравад, дар ҳамин сурат мо метавонем ки ин одамонро яъне изолятсия мегӯянд ё дар хона табобат кунем ё ба беморхонаҳо тавсия медиҳем ки рафта хоб кунанд. барои ҳамин вазорати тандурустӣ ва ҳизби иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз бо супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои пешгирӣ, яъне дар вақти агар ба шарте ки ин вирус ба ҷумҳурии мо интиқол ёбад, мо тамоми беморхонаҳоро чӣ дар пойтахти ҷумҳурӣ зиёда аз 5000 кат омода кардем ва тамоми беморхонаҳо ба маводҳои безараркунӣ, маводҳои табобатӣ ва маводҳои ҳимоя яъне пешгирӣ кардан, яъне ба монанди ниқобҳои яккаратта, маводҳои безараргардонӣ ва маводҳои дороварӣ ва омода кардани мутахассисон омода карда шудаанд. ва роҳҳои дигари пешгирӣ кардани ин беморӣ тоза нигоҳ доштани ҷойи кор ва махсусан ҷойи зист. ман тавсия медодам ки дар як шабонарӯз, яъне дар як 24 соат 4-5 маротиба бояд ки ҳавои хона тоза карда шавад, чунки дар ҳавои нам ва ҳавои агар тоза набошад метавонад ки манбаи ин сироят бошад. дигар масъала ҳамин аст ки шаҳрвандон медонанд ки кадом шахсон аз дигар давлатҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданд, яъне рафту омад бисёр аст ва дар ин сурат метавонанд ки аз аёдати ҳамин хешу таборе ки аз дигар ҷумҳуриҳо ба ҷумҳурии мо ба давлати мо мебиянд, бояд худдорӣ кунанд, яъне лоақал муддати 14 рӯз давраи карантиние ки ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ пешниҳод кардааст, мо бояд ҳаминро ҳатман риоя кунем.